ҳунармандони тоҷик 80-умин солгарди театри мазҳака мусиқӣ ба номи Сайдалӣ Вализодаи шаҳри Кӯлобро таҷлил карданд. ҷашнвораи имрӯза идомаи мантиқии ин ҷашнвораи ҳунарпешагони тоҷик аст. дар ин чорабинии фарҳангӣ ки 8 ноябр дар рӯзи театри тоҷик рост омад, ҳунарпешагону санъаткорон ва намояндагони мақомоти давлатӣ ширкат карданд. ҳунармандони ин театрро бо мукофотҳои давлативу ифтихорномаҳо қадрдонӣ намуданд. театри мазҳакавии мусиқии шаҳри Кӯлоб соли 1936 таъсис ёфтааст ва тӯли 80 сол даҳҳо асарҳои театриро дар ин ҷо рӯи саҳна овардаанд. намоишномаи баҳори ваҳдат ки аз корнамоиҳои Эмомалӣ Раҳмон қисса мекунад, мебоист дар охири ин чорабинии фарҳангӣ намоиш дода мешуд. бо сабаби зиёд давом кардани табрикоту суханрониҳо баҳори ваҳдат ба саҳна гузошта нашуд.